Комрони Мирзохон аз як тараф. ҳаёти асосии ки мевояд дар бозии имрӯза тағйирот нисбат ба бозии гузашта ҳаст. Саиди Ковусшо 10 Пакинде Билонге Ҷерард, Седин Қосимов. Вахш имрӯз ҳаёташ чунин аст. Дарвозабон Адам Ковач Фронов ва муҳаммадҷон Наср. Офисатгарон Тоҷон Тағои 81 аз маркази майдон дастае ки мевоя тӯбро ба бозӣ медорад. Бо пироҳанои 30 тӯб аз ҳад баланд рафта истода буд. Кваси рӯи худро баланд бардошт ва ин корти зарди аввалин аст дар бозии имрӯза. Новбаста сурхи мустақим нишон медиҳад Саёдҷон Зайниддинов. Нест ки ва ҳамин амалкардро иҷро кунад Ҷулиус Кваси. аммо ҳаракат худ бениҳоят хатарнок буд. корти сух бекор, корти зард. Бале. Ман дар ибтидо гуфтам ки корти зард инҷо нишон дам шуд. Корти зарди аввал бисёр хуб мубориза мебарад. Шероз Шарипов чӣ қадар зебо пас ба марказ. Ба назарам ки аввалин расишҳои ӯ аст дар бозии имрӯза. Билоног тӯбро бармегардонад ба тарафи чап. Аброқулов зарбаю ва гол. Чӣ шарт барои Аброқулов доим фаъол будан вақте ки вордер мутаваҷҷеҳ мешавем. Паси Билоног ҳам ба Вайстин Сафаров ва Вакс ҳуҷум мегузарад. Вахш Дмитро Билоног гузариши ӯ пад зарба бо пои чап бармегардад дар Украина. Чӣ тавр то ба чемпионати Тоҷикистон расид? Албатта вақт дар кор аст барои ҳама инро қисса кардан. Имконияти барои задани голи дуюм барои Нуриддин Ҳамроқулов. аммо ту ба тири дарвоза софаи лозима дур истад бозингари Вахш. Партоб ба ҷаримаго бениҳоят хуб. пас аз дидани ҳолат дар даврҳои такрорӣ қарори худро иваз кард. Абдухалил Боронов зарбаю ва чӣ голе аст! Абдухалил Боронов ҳисобро баробар мекунад. дигар бора мутаваҷҷеҳ мешавем. Вайсин Сафаров пас иҷро кард. аз ҳамин мавқеъ гузариши бениҳоят хуби Фатҳулло аммо пас кардан сахттар иҷро карду. наход ки пеналти бошад ҳамин ҳолат. беруни майдон зад. худро назарат муқобили ӯ пояшро Ҷулиус Кваси баланд бардошт ки бале расиш буд. аз ҳама муҳим ки контакт Асроров зарбаю бидуни шонс барои дарвозабон иҷроиши олии пеналти. дақиқ ин зарбаи мустақим буд ҷониби дарвозаи Партоби Фатҳуллоев ба ҷаримаго Сулатло Исмоилов 1-1 наметавонад гол зарад. Ростара Кваси ирсоли ӯ ба ҷаримаго ва то ба ҷаримаго Ҷулиус Кваси худаш зарба мезанад сахт аммо баландтар. як ирсоли дигар ба ҷаримаго зарба ва ту ба сутуни дарвоза зад. Слоишаки дувар баъл мешавад ва ба ҳамин ҷо тамом.